бояд то 17 августи соли 2022 бо қарори президенти Федератсияи Россия аз рӯзе ки суд қарор мебарорад якум патентам тамом шид. барои нест кардани ҳама намуди дардҳо ширкати Шифофармо ба шумо ҳиҷома карданро тавсия медиҳад. суроға шаҳри Москва. инчунин нафароне ки мехоҳанд риш ё мӯи сари худро зиёд кунанд, пас ба Шифофармо муроҷиат кунед. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. нархи арзон ва дастрас. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат намоед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастен. видеоро то охирша тамошо кунен ва дастгирӣ кардана фаромӯш накунен. як ахбороти нав. бархе аз муҳоҷирон бояд фавран Федератсияи Россияро тарк намоянд. муҳоҷироне ки дар давраи беморӣ бинобар маҳдудияти ҳаракат натавонистанд Русияро тарк кунанд, бояд то 17 август аз кишвар хориҷ шаванд. ёдовар мешавем, моҳи апрели соли 2020 фармони президенти Федератсияи Россия Владимир Путин баромад, ки бар асоси он шаҳрвандони хориҷӣ имкон доштанд то 15 июни соли 2021 муваққатан дар ин кишвар бидуни сабти ном будубош ва кор кунанд. яъне ки дар моҳи апрели соли 2020 бо қарори президенти Федератсияи Россия муҳоҷирон аз патент ва регистратсия озод буданд, аз сабабе ки беморӣ дар саросари ҷаҳон паҳн шидагӣ буд. ва имрӯз вазорати умурии дохилии Федератсияи Россия ба ҳамаи муҳоҷирон хотиррасон карда гуфт, ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар ҳудуди Россия айни ҳол ғайриқонунӣ қарор дорад ё ки кор ва фаъолият кардесай, бояд то моҳи августа аз Федератсияи Россия берун барояд. дар ҳолати то 17 августа тарк накардани ин кишвар чӣ мушкилиҳо болои муҳоҷирон меояд, айни ҳол гуфта шидагӣ нест. як минут вақти хитона ҷидо кунен. чӣ хеле ки медонен дар канали Юристиҷей конкурс рафтесай ва дар конкурси ма 30 дона конвертҳои пулӣ приз мондагиай. нархи билета 200 рубл кардагием. касе ки мехоҳад билет бихара, картаи Сбербанк дар рӯи экран. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. агар ки як донаи билетам бихарен, нафарое ки тамошо кардесен ҳамин видеора, мо тезтар конкурсмона рӯзи финалша аниқ мекунем. ногуфта намона 180 донаи дига билет мондагиай. касе ки мехоҳад бисёртар билет бихара, 1000 рубл бипартоен, 7 дона билетон метиҳем. чектона дар рақамҳои WhatsApp қати номтон роӣ кунен. ҳаракат кунен, дастгириро фаромӯш накунен. рӯзҳои наздик финала аниқ мекунем. Samsung нависонда: салом Сорбон, як чиз пурсам, аниқтар ҷавоб медоден. роҳи заминӣ бо автобус ба ҳама кай кушода мешавад? ташаккури зиёд. мутаассифона аниқ шидагӣ нест саи иш. танҳо касое ки основания доранд метавонанд ки бо тариқи роҳи заминӣ сафар кунанд ба Федератсияи Россия. Саид нависонда: салом алейкум акай Сорбон, ҷавоб медодӣ, дар бораи депорт мегуфтӣ. агар ҳами депорта аз рӯзи Москва ҳисобаш мекунанд ё аз рӯзи қапидагишон, ҳамира чӣ хел фаҳмем брат? аз рӯзе ки суд қарор мебарорад, аз ана ҳамрӯз ҳисоб карда мешавад. гунеш нависонда: салом Сорбон, чӣ хел саволҳои аблаҳона метиҳанд? офарини асабои оромад бачаҷон. бале дуруст қайд карден. баъзе вақтҳо саволҳои пешниҳод мекунанд ки дар ҳеҷ куҷо туғрӣ намегирад, вале боз ба сухани хуб кӯшиш мекунем ки ба ҳаваё ҷавоб гардонем. муслим Раҷабов нависонда: ака нашод ҳамун авфи муҳоҷирон чӣ гап шид? нашод авфи муҳоҷирон ҳозира шуда дигар ягон хабари нав нестай бародари азиз. сери нависонда: салом алейкум сози хуби ака, як сол пеш Россия омадам, якум патентам тамом шид, диюмша сипоридам, штрафи пешина биромад, метавонам дар ҳамин Россия штрафа сипорида? бале бародари азиз, штрафа метавонӣ ки бисипорӣ. сабр нависонда: акай Сорбон, сози хуби ҳамин саволат ҷавоб те, як бачара мебаранд хизмат? не бародари азиз, касое ки як писар мебошанд аз даъваткунӣ ба хизмат озод мебошанд. ҷамшед Тошев нависонда: салом акай Сорбон, яксола хизматмекардагиҳо чанд сомонӣ бояд пардохт кунанд? як сол хизмат мекунен ё ки 2 сол хизмат мекунен, барои озод будан 26880 сомон пардохт мекунен ва аз хизмат озод мешавед. алишер Абдуллоев нависонда: салом алейкум ака, военни билети Россия дошта бошед, дар Тоҷикистон мебаранд хизмат? пешакӣ раҳмат. не бародари азиз, аз хизмат озод мебошӣ. ғарибача нависонда: 26 000 барои 2 сол, 2 сол пас бо биқапанд бо мебаранад.
не бародари азиз, ти хато фаҳмидӣ. мисол мегирем, агар касое ки донишгоҳ хондагӣ нестанд 2 сол хизмат мекунанд, касое ки донишгоҳ мехонанд 1 сол хизмат мекунанд. ман ҳамира дар назар доштам ки 1 сола ё ки 2 солаи хизматон фарқ надора, пурра пардохт мекунем. алишер олимов нависонда: салом бародар, хоҳиш мекунам дар бораи тест ба ман фаҳмон. ман 22/06 билет дорум, гирам ё атмени шудагиай. ира аз ҳамун ширкате ки ту билет харидорӣ кардагӣ, аз ҳамуво метавонӣ ки пурсон бошай ва ҷавоби аниқша меганта. суҳроб нависонда: хориҷ бошӣ ва санавид кунӣ, хизмат мебаранд ё ки не. дар ҳолате ки аз донишгоҳ хориҷет кардагианд, ту донишҷӯ ба ҳисоб намераи дига ва айни даъваткунӣ ба хизмат боша, албатта ки ба хизмат сафарбар карда мешавӣ. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.